ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар ин навор оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошем оғоз мекунем. Дӯстон, ба шумо ширкати Шифофарморо тавсия медиҳем, ки шумо аз ширкати Шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро дастрас карда метавонед. Аллакай чанд сол мешавад, ки мо бо ин ширкат ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ба шумо низ тавсия медиҳем. Шумо метавонед, ки аз ширкати Шифофармо доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, барои дил, барои дарди мушакҳо, барои хунукзадагӣ, равғани тозаи сиёҳдонаро дастрас кунед, ки ба ҳамаи дардҳо шифо мебахшад. ҳамчунин ширкати Шифофармо ҳиҷома доранд, ки дар он ҷо фитобочка, массаҷ ва ҳиҷома бепул аст ва шумо метавонед, ки рафта ҳиҷомаи бепул гиред. Барои ҳамин худи ҳозир ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои гиёҳӣ дар кории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали мо паҳлавон салом расонед. Тобови ҷангори вазни сабуки UFC Майкл Чендлер оиди муҳорибаи зидди Пэдди Пимблет фикрҳои худро баён кард. ма Пэддиро эҳтиром мекунам ва ма ӯро ҷангори боистеъдод мешуморам. фикр мекунам, ки ояндаи ӯ дар ҳама ҳолат дурахшон аст. Аммо рӯзи 12 апрел ӯ бо арраи даврашакл бо номи Майкл Чендлер вомехӯрад. ба монанди ҳамавақта ма аз ҳама ҷангори дурахшонӣ шом мешам. ма ҳамаро ба по мехезонам. ҳама баромади маро бо як нафас тамошо мекунанд. ма ба октагон танҳо ба як ҳадаф мебарам: рақиби худро ба хоб равон кардан, гуфтааст Чендлер. хотиррасон мекунам, ки муҳориба байни Майкл Чендлер ва Пэдди Пимблет рӯзи 12 апрел дар турнири UFC 314 ба нақша гирифта шудааст ва дуюм муҳорибаи асосии турнир мешавад. ана муҳорибаи асосии турнир бошад муҳорибаи унвонӣ дар вазни ним сабук байни Александр Волкановский ва Диего Лопес хоҳад шуд ва биёед мебинем, ки Волк оиди ин муҳориба чӣ фикр дорад. ма худро хуб ҳис карда истодам ва худро боз ҳам хубтар ҳис мекунам. барои ҳамин ин факти хеле тарсовар аст, махсусан барои Лопес. фикр мекунам, ки ӯро муҳорибаи хеле вазнин интизор аст. ӯ инсони хуб аст, ма ӯро эҳтиром мекунам. боварӣ дорам, ки ӯ ният дорад, ки баромада соҳиби камарбанд шавад. аммо маро бубахш дӯстам, ин кор рух намедиҳад. ма шодам, ки ба ту имконият доданд, ки барои камарбанд ҷангӣ. аммо ма ҳоло ҳам дар ин ҷоям ва ту соҳиби камарбанд намешавӣ. бахшиш. бесаброна интизорам, ки чизҳое аз дастам меомадагиро ба ҳама нишон диҳам. одамо мегӯянд, ки ма пир шидам, мегӯянд, ки вақти ма гузашт. умедворам, ки онҳо ҳоло ҳам ҳамин гуна фикр мекунанд. ҳама медонанд, ки ма андердог буданро дӯст медорам, то ин ки исбот кунам, ки онҳо иштибоҳ карданд, гуфтааст Волк. ногуфта намонад, ки чемпиони вазни ним сабук Илия Топурия камарбанди худро озод карда ба вазни сабук баромад ва акнун барои ин камарбанд Волкановский зидди Лопес меҷанганд. ана Топурия дар вазни сабук зидди Ислам Махачев чӣ гуна шанс дорад Дастин Порье гуфт. биёед суханҳои бриллиантро гӯш мекунем. Топурия ҳамчун нокаутёр зуртар аст. ӯ аз Ислам Махачев дида бокси зуртар дорад. агар ки ӯ текдаунҳои Махачевро манъ карда тавонад. лекин зарбазании Ислам низ зур шуда истодааст ва ӯ хеле зирак ва ҳушёр аст. дар муҳориба бо ман ӯ доимо дар дистансияи аҷиб қарор дошт. ман фикр мекунам, ки байни онҳо дар қаду қомат фарқияти хеле калон аст. ба фикри ман Ислам ҳатто дар вазни нимёна муваффақ шуда метавонад. ман фикр мекунам, ки ӯ дар вазни 77 кг чемпион шуда метавонад. ана вазни миёна бошад барои ӯ калонтар аст, гуфтааст Порье. ва дӯстон, чӣ гуна ки фаҳмидед, Дастин Порье мегӯяд, ки агар Топурия текдаунҳои Махачевро манъ карда тавонад, пас дар стойка шанс пайдо мекунад. лекин дар умум Ислам калонтар аст ва ӯ шанси зиёдтар дорад. ва дӯстон, Илия Топурия як рақибе дорад, ки аз пушти ӯ рафта истодааст ва ин шахс ҷангвари бебоғ Мавсар Евлоев аст, ки шаби гузашта ӯ ана ҳамин акси худро нашр карда навишт, ки UFC вазни сабук ва ним сабук. чӣ гуна ки мебинем дӯстон, Мавсар омодааст, ки бо Илия дар вазни ним сабук ё ин ки сабук ҷангад ва шахсан худи ман муҳорибаи ӯро зидди Топурия дидан мехостум. чунки Брайс Митчел Топурияро дар замин идора карда тавонист ва шавқовар аст дидан, ки Мавсаре, ки аз Брайс Митчел 2 маротиба ҷисман бақувваттар аст ва хаста намешавад. Топурия дар муҳориба зидди ӯ чӣ кор мекард, чунки Илияро ҳоло ягон гӯштингир санҷидагӣ нест. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳотонро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид. хонободу сарбаланд бошед.